салом, Душанбе Сити аст, муаррифи мавзеъҳои пойтахт. ин навбат мо меҳмони чойхонаи роҳати Душанбе мешавем. чойхонаи роҳат дар хиёбони марказии пойтахт дар паҳлӯи бинои нави ҳукумати кишвар воқеъ аст. бинои чойхона дару девор ва толорҳои он бо тасвиру гулкорӣ, шишабандӣ ва наққошӣ оро ёфтаанд. маҳз ҳамин тарҳу услуби миллӣ роҳатро беҳамтову маҳбуби сокинон ва сайёҳон гардонидааст. 22 июни соли 1958 тақрибан соати 12 рӯз ин мавзеъ пур аз одам буд. хурду калони пойтахт барои дидани бинои ҷадиду замонавӣ ки фазову намои куллан нав дошт ҷамъ омаданд. маҳз ҳамон рӯз пас аз суханронии раиси вақти Душанбе Нор Бобоҷонов бинои барои замони худ нодир чойхонаи роҳат ба кор оғоз кард. корҳои сохтмонӣ 3 сол аз соли 1955 то соли 1958 идома ёфт. муаллифони он меъморон Константин Тедлецкий, Даниил Гендлин ва усто Мирзораҳмат Алимов мебошанд. манзараи макон нотакрор, хӯрокҳояш лазиз ва чойнӯшӣ дар он лаззати дигар дорад. шояд ҳамин манзараву чой буд ки бузургони илму адаб мисли Мирзо Турсунзода, Фотеҳ Ниёзӣ, Чингиз Айтматов, Расул Ҳамзатов ва дигаронро ба ин макон ҷазб мекард. ҳатто соли 1959 президенти ҷумҳурии демократии Вьетнам Хо Ши Мин ба чойхонаи роҳат ташриф оварда буд. маблағи умумии сохтмон 195 000 рубли он вақтаро ташкил дод. соли 2017 бошад шабакаи телевизионии CNN чойхонаи роҳатро яке аз марворидҳои меъморӣ ва аз беҳтарин чойхонаҳо ном бурд. аммо имрӯз тақдири ин чойхонаи машҳур норошан аст. қисме аз он тахриб шудаву ояндаи қисмати боқимондааш номаълум. хайр, то саёҳати оянда.